Чаро дар нақши инсони ҷиддӣ ва якандоза воҳимачӣ? Девочка, стоп, не надо, не надо путать шашмақом с ламбадой. Ман мехоҳам имзо мондагӣ, ки бепул то охири умрамои кор мекунем, гуфта. Ва ҳазлҳои шумо маҳз барои мардуми Хуҷанд аст, Ҷамил? Дӯстамам гӯде, наход кӯча мехе гап занем. Оҳо, дӯстам, шумо куҷо меравед? Ҳама адаби гапзан ба даронда сексеки. Бай, короче, медонем, ҳозир ман тун мегӯям, нахан только. Там они хотят продвигать памперси калон, размер барои калон. Не, де, рекламу съёмку шудара модакор, брат. Шанбе, хоб шанбе, якшанбе телефон накун то ман. Рахш такси ё ба ҷои Абду метро кандан? Танур! Бовар кунед, то моям мепоем, кай ки интернет нақш шавад, мо ҳамон вақт мепартоем як бора. Аспи давида гап нестаги такор. Нигоҳи нав мебинад. Дуруд мегӯем ва имрӯз дар лоиҳаи Нигоҳи нав мо тасмим гирифтем, ки ҳофиз не, як нафаре, ки аз дигар самт, аз дигар паҳлӯ, аз дигар соҳа даъват карда бошем. Меҳмони навбатии кошонаи Нигоҳи нав ҳастанд ҳаҷвнигор, аъзои гурӯҳи дастаи ҳаҷвии территорияи Юмора ва ҳамчунин директори Рахш такси Хуҷанд Ҷамил Камолов. Хушомадед мегӯем шумо. Ассалому алайкум, ассалому алайкум, тамошобинони телевизиони Симои мустақили якум ва тамошобинони YouTube канали ҳамин барнома, тамошобиноне, ки Инстаграм тамошо мекунанд, тамошобиное, ки просто ҳам ту гузаштост, ки мана дида мондам. Ҳозир инҷо само бисёр мешавад, амба тамошо кунтон то охираша, интересно мешавад, гуфти Орисо. Бале. Бале, як қатор навгониҳо шуморо имрӯз албатта ки интизор аст. Хуб, Ҷамил, шуморо хушомадед мегӯем. Одатан зангулаи сеҳрноки мо вақте пахш мешавад, ҳофизон инҷо суруд мехонанд. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем, ки аз образи Ҷамил Тахирович, ки шумо ҳам дар кинои Миллион то соли нав ва ҳам дар, гӯем ки, дастаи ҳаҷвии территорияи Юмора нақш бозӣ мекунед, як нафари ҷиддиро аз ҳамон нақши, намедонам, Неки ҳамин нақши крутой не, нақши як одами бой, одами бое, ки ҷаҳонанда ҳолӣ нест, хе одам, одаме, ки ҳар як одам мехоҳад ҳамин хел ҳамон одам бой шавад. Ман иногда худам мегӯям, ки ҳамин Ҷамил Тахирович бо ин состоянишон худо 1%-аш мананда бошад, мегӯям. Не, аммо хай, Ҷамил Тахирович ҳамин образ ҳаст, ин ҳозир кор кардааст, образ ҳам дар телевизион мебинед, дар рекламаҳо ҳаст, ҳама ҷо ҳамин образа кор фармудостем. Фаҳмо. Хуб, аз ана ҳамин образ як порча барои мо шумо нақл мекунед, мегӯед барои бинандаҳо. Ягон вайшона? Бале. Ягон ҳаҷви ҳамон Ҷамил Тахирович. Ана кун, бай мекунем, ман камтар хе чақ мезанам, образи Ҷамил Тахирович медарам ба. Шумо шеърдоҷо мешид? Бошад. Ёрдамчии Ҷамил Тахирович мешид. Ман шумо мепурсам, ки ҳамун писарам занг гифтост, ҳамун писарама тӯяш ба вай калони UFC айку Дана вай, ҳамун ба занг занитон, ҷои рӯмол ба ошноош ба ана вай поясша бандада, пояси UFC. Фаҳмо, гап занон. Беҳтарин. Аз ана ҳамин образ як, гӯем ки, як порчае барои мо намоиш медиҳед. Беҳтарин. Хуб, пас оғоз мекунем. Аз чанд қисмат иборат аст. Қисмати аввал саволҳо аз Нигоҳи нав, лоиҳаи Нигоҳи нав барои шумо пешниҳод мешавад. Саволҳои нисбатан, бале, ғайриоддӣ. Шояд шумо дар интервюҳо, мусоҳибаҳо бо бархе саволҳои мо рӯбарӯ шудаед, аммо аксари саволҳое, ки ман боварӣ дорам, ки шумо бори аввал мешунавед ё кам шунидаед. Хуб, аввалин суол: мо ҳоло аз образи Ҷамил Тахирович ҳарф задем. Чаро дар нақши инсони ҷиддӣ ва якандоза воҳимачӣ? Ну, воҳимачӣ не, ҳама одамои пулдор воҳимачӣ аст. Одамои бепул ба пешашон ба воҳима менамон, но воҳимачӣ не, одами пулдор ҳама чизаш ҳаст. Ягон камбудӣ надорад. Ягон камбудӣ надорад. Обед ба дилаш гушна монадагар, Антарктида хӯрок заказ хӯрок заказ мекунад, пингвини хандака мурдагие мегӯем мо. Фаҳмо, фаҳмо. Хуб, ҷиддӣ, аммо ҷиддӣ. Чува серьёзно мевай одам? Бале. Охир ман ман кам дидаги одами пулдори хандака мегаштагӣ. Ама ҳар як, ну, шумоям озу тахминан пулдор шавед, мана шумонда миллионатон, ая, допустим, миллион. Қоматҳо дигар мешавад. Қоматҳо дигар мешавад, миллион шавад, бӯлаб мебурод. Гапзаниҳо дигар. Гапзаниҳо. Якта дона ба дона мешавад. Ҳамун ба ошнотон Фурқат бошад, агар бепул бошад, ки Фурқат фита ҷем мезанед, пулдор шавед, агар Фурқат як бор биё мешавад. Фаҳмо. Хуб, бигзор. Аммо камтар ҷиддӣ шудан дар кор. Фаҳмо. Пулдор нашудагӣ бой мешавад, агар Фурқат биё гӯем, ҷош пулдор. Яъне шумо назараш намегирад, агар? Не, назараш намегирад, не. Одами пулдор ҳар хел ҳай, насам. Одами пулдори хоксор ҳай. Мегадад акун одами бисёри тар акун ҳама хел вай рафтагӣ зе мегӯяд ба номаша, ки одами пулдор ин одами серьёз. Фаҳмо, ҷиддӣ. Ҷиддӣ. Бошад. Бигзор, хуб, саволро ин гуна барои шумо вогузор мекунам. Маоши, ҳозир мо аз пул гап задем, аз маблағ. Маоши территорияи юмора каме кард, ки директори Рахш такси шудед? Не, не, не. Маоши территорияи юмора, мо аз территорияи юмора маош намегирем. Территорияи юмора мо гонорар дорад охир ё не? Не, гонорар намегирем. Бепул кор мекунед? Бепул кор мекунем. Мо унҷо контракт ба мехе имзо мондагӣ, ки бепул то охири умромои кор мекунем гуфта. Ҳисоботан поинаш ба майдака навистагӣ, ки аз ягон четам ҳисоботона ёитон навистагӣ. Мо ҳамонаш биям имзо кардагӣ. Ин барои Аъзам Акбаров будам, ба фикрам. Хуб, агар моро мебинед, Рахш такси бошад, агар Рахш такси, дар Рахш такси ман ҳамчун маркетолог, ҳамчун директор по развитию, ҳамчун ҳамин компания кор ба даромдам. Ҳозир ба агар дидагӣ бошед, агар роликҳои наваш бирафтааст, ҳозир ба як ширкате шудааст, ки ҳақиқатан барои халқ хизмат. Хизмат мекунад. Чӣ ки ман худам барои халқ бепул территорияи юморо хизмат мекунам. Дар дохили кавичка нохунак. Не, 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 нохунака гро мепартоем, ҳақиқатан ба ҳамин хел. Дар даруни Рахш таксиам бепул барои халқ ҳамин хизмат кардосим, таксиҳои комфорт кади, нархи арзон ба одамои Хуҷанд. Солаш нав кади? Мошинош солаш нав кади. 9 сомон дурни шаҳр, чотта сева занг занитон. Чотта се? Чотта се. Бале. Хуб, вобаста ба чот, чотта се ё чорта се, ҳоло мо бармегардем. Хуб, фаъолияти ҳаҷвии шумо аз КВН оғоз шудааст. Шояд савол ҷиддитар, саҳфаи таърихро варақ мезанем, қиссаи ҳаҷвнигор шудани шумо чӣ гуна аст? Қисса мекунед барои мо? Ҳамин ман фақат мегӯям, ки агар ҳаҷвнигор нашавам, ким мешудам? Бисёре одамо савол медод, ки если вы не стали бы, аслаш бигирем, ман ҳаҷвнигор не. Ҳаҷвнигори ҳақиқӣ ин одаме, ки ҳамун кади зиндагонӣ карда, ҳамун кади мебуравад. Ман бошам, ага АКВН ғелда ғелда бизнес проекти территория юмора омдагӣ. Шумо актёр? Не, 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 актёру ҳаҷвнигор, ҳаҷвнигор актёр ҳамин гуна. Ҳамаш якта гапу. Мо саркардагӣ будем мактабанда. Мактабанда Юлий Соломонович Гусман ҳай КВН-анда жюрива мешинад, як 100 сол нишитааст, худаш 400 ба биромдагӣ. Ҳамон одам мегӯяд, ки фақат никто этих ребят ничему не учил, мегӯяд. Ҳамин КВНчикҳое мебинану, никто этих ребят ничему не учил, инҳо самородкао, инҳо худаш ёд гирифтагӣ, инҳо худашон ёд гирифтагӣ ҳама кора. Моям ҳам мехел, моям хондагӣ не мактаби санъата, моям намедонем. Курси ҳаҷвӣ нагузаштем. Курси ҳаҷвӣ нест аст эхел. Ина ё ҳамун ҳиссиёт пайдо мешавад ту ё не, ана мехел. Инам мактаб сар шуд, даври КВН буд, мактаб гузаштем. Қосимов Бахтиёр, агар шиносед, агар ҳозир раиси фарҳанги вилоят, ҳамуно ташкил кардагӣ буданд. Даври анча шудагӣ буд, 2000 чанд буд, эсаманда не, 2003 буд, 2000 чанд буд. Ана ҳамун ҷанда КВН ба даромадем. Баъд камтар пауза шуд, университет ба даромадем. Баъди университет ами якум курс то панҷум курса КВН боз кардем. Баъди даруни ҳамун ҷоба бо қатии Бахтиёр Қосимов, намедонам, бисёри ҳаҷнигоро ҳамин Бахтиёр Қосимов гуфти рӯсо аз мактабашон гузаштагӣ. Аз мактабашон гузаштагӣ, да. Ҳамоно гузаштем, баъд Алмата рафтем, Алмата баромад кардем, баъди Алмата Бишкек, баъди Бишкек Москва, баъди Москва Сочи. Ман ҳамин кади ҳами ҳамин мактабҳои гузашта, ҳақиқатан мактаби юмор чӣ хел навистан даркор, чӣ хел баромад кардан даркор, дигар касое дида, ҳамаша дида, ёд гирифта, территория юмора шуд. Фаҳмо. Якчанд коллектив, якчанд коллектив якта шуда. Фаҳмо. Хуб, боша, ташаккур. Савол аз забони территорияи юмори инҷо: чаро омехтаи русиву тоҷикӣ аст ва ҳазлҳои шумо маҳз барои мардуми Хуҷанд аст? Чеми? Ҳазлҳои мо маҳз барои мардуми Хуҷанд не, ҳазлҳои мо барои ҳамон одамоне, ки ҳақиқатан юмора мефаҳманд. Ханда сарҳад надорад. Одамое ки ман аз Хуҷанд не, ҳамба ханда намекунам, ман абубоҷонга фуру нест, хела ҳама барои ҳама. Кима настроение ш вайрон, хонаш ба шиштааст, ҳамин ғамгин шуда мебиёд, медарод, мебахштон, Симои мустақили якум ба ҳозир мегӯям, Азия мемонад, тамошо мекунад. Таблиғи пӯшида. Тамошо мекунад, як ханда пайдо мешавад лабаш бе. А як соат як бор ханда кунад, ами барои шумо кифоя. Барои мо кифоя. Вай одамо мо тонистем хандонида. Вай одам як рӯз дароз корхонаш ба настроение ш вайрон буд, маршрутка ба шиш, сдача надод, настроение ш вайрон, магазин ба даромад, камтар пулаш нарасид, настроение ш вайрон, хонаш ба омад, ки настроение ш ҳами вайрон, бо ким гуфтост, ки коронавирус ба орд харидан дар кор, ҳам тушту анимое дида, айсаш биромад. Фаҳмо. Ҳоло шумо, масалан, бо забони адабӣ ҳарф зада метавонед, зада истодаед гоҳо. Чаро пас забони, гӯем ки, территорияи юмора адабӣ неву лаҳҷаи Хуҷанд? Лаҳҷаи хуҷандика дигар мезанем. Мана ҳозир боз ҳар лаҳҷаи хуҷандики чува территорияи юморо ҳама бисёр савол метиҳад, ки камтар русӣ, камтар тоҷикӣ, камтар русӣ, камтар тоҷикӣ. Баъзе чизое русӣ ва гуфтан осон, мардумам ҳамона қабул мекунад. Инак тасаввур кунед, як лаҳзаи аҷоиб дар беморхонаи чашмнигории кашола мешавад. 15 минут ба як объявление шавад, агар баъди вай бо ягон чиза пойдан дар кор. О, дӯстам, шумо куҷо меравед? Шумо ханда мекунед? Шумо мешниду дӯстамам гӯде, наход кӯча мехе гап занем. О, дӯстам, шумо куҷо меравед? Ба мактаб меравам. О, исто, чароғаки светофор ҳамунама фурӯзонакҳои светофор сур шава. Намефаҳмад ҳама. Ҳамуна мо кӯта мекунем, мо мефаҳмем. Баъзе одамо мегӯяд, ки ғашаш мегӯяд. Баъзе ҳамуна забонатона аз Душанбеам тамошо мекунад, ҳама ҷо тамошо мекунам, моя ҳамуна камтар қолаба дарорид. Қолаба дарорид мегӯям. Мо ҳаракат карда қолаба медарорем, но инар якбора кардан мушкил. Мушкил. Муқимҷон Абдуфаттоев хандинкамо, намедонам, ваҳоям адабӣ буд ҳамаш. Юмор худаш ҳамахе чиз. Фаҳмо, яъне чизе ки аз халқ гирифта мешавад, халқ худашро мебинад. Россия ваям забони русӣ гап мезанад, но забони русӣ ду намуд аст. Адабӣ гап намезанад. Адабӣ гап намезанад. Ох, барин, вы куда идете? Ух, и нечистые вы у меня, нечистые силы. Нест ки халакаш. Бале, яъне бо забоне, гӯем ки, гуфтугӯи ҳарф. Наздик одам ба, барои хандонидан одама, наздик ҳамун одам ба забони ҳамун ки ҳарф задан дар кор, ки вай мана фаҳмад. Агар вай мана нафаҳмад, намешавад. Ман вай хандонда наметавонам. Хуб, бошад. Пас дар дохили худи тим ҳам, масалан, шумо дӯстам намегӯед, ошно мегӯед? Чӣ гуна муроҷиат мекунед ё ӯ танӯр? Не, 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 мо танӯр ихе гапое намегӯем. Медонед, ҳамин калима хеле, бигӯем ки, популяр шудааст, хеле машҳур шудааст ҳамин калима. Ҳамин калима ми? Бале, дар ҷануб ҳам ман будам, ҳамин калима, калимаи танӯр ва метрои Абду хеле машҳур аст дар Тоҷикистон ва берун аз он ҳам ҳатто менависанд. Шумо хабар доред ё намедонам. Ну, мана дидед ми, охир танӯр калимае ки гуфта мегашт то ҳамин рӯза? Ҳеҷ кас. Ҳамун танӯрам адабӣ ку калима. Бале, бале. Ҳама адабӣ гап зан ба даронда сек секи. Хуб, бошад, биёед як лаҳза ҷиддӣ мешавем. Аз образи Ҷамил Тахирович. Образи Ҷамил Тахирович ман ҳоли гуфтагӣ будаму, камтар ҳозир кардам дар кор. Ҷамил Тахирович образаш вай тандем кади кор мекунад. Тандем гуфтани гап, ду нафар кор мекунад, вай як нафара, як нафара кор намекунад. Ба Хуб, биёед, набошад, ман Шерзод мешавам. Ҷамил Тахирович, дар тӯи писаратон кадом сарояндаҳоро даъват мекунем? Вая ҷезанто ки мегӯд, Филипп Киркоров ҷезандон, баъд Алла Пугачова ҷезанто, Максим Галкина ҷезантон ведущий шавад. Баъд не, Максим Галкина ҷезанто. Азамхон Акбаров ҷоиза то Максим Галкин наметавонад бурда. Фаҳмо. Ҳоло ман савол додани будам, ки агар Максим Галкинро ба ҳайси ровӣ даъват кунем, Азамхон Акбаров чӣ кор мекунад? Хуб, ба якбора реклама камондам. Хуб бошад. Ояндаи территорияи юморро, ояндаи территорияи юмор чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Ояндаи территорияи юмор ҳамчун як лоиҳа намеистад якта ҷо, пешба рафтан мегирад. Мо ҳозир дар нақша дорем скетч не, як лоиҳае созем, ки ҳам видео кади вай мешавад, вай сабт мешавад, бе тамошобин, бе вай образои. Скетч яъне саҳнача аст? Скетч ин як видео скетч, ҳамчун Наша Раша дидагим шумо? Бале. Анамун Наша Раша боем. Як видео намоиш ва як сериал боем мешавад. Сериал съёмка мекунем. Ҳамихе плано ҳаст, ҳозир ба ҳамаша гуфта напатом, пага баъзеҳо съёмка накунад. Бале. Но бемон намешавад. Хуб, ташаккур. Шудааст, ки барои маблағ байни шумо ҷанг шуда бошад? Барои маблағ? Бале, дастаи территорияи юмора дар назар аст. Дастаи территорияи юмора, чеки ман барвақт гуфтаги будам, ҳама бепул кор мекунад. Барои маблағ ягон гуна ҷанг шуданаш мумкин нест. Агар ҷиддӣ карда, барои авқот ҳа, но барои маблағ не. Хуб бошад, бинандаи азиз, дидед, худи Ҷамил гӯем ки гурехта истодан аз савол. Бигзор. Барои маблағ не, барои маблағ ягон бор ҷанг намешавад. Агар ҷиддӣ ҳам гӯем, нест? Не, як бор мӯлаба мемонам, ҳам ту медаром, ҳама ба миллион мегӯям, соф ҳама пул як солба мерасад, тамом. Фаҳмо. Шумо ҳам ба тӯй меравед? Ман тӯйба намерам, не. Намеравед? Не, тӯйба намерам. Мебахшитону, чанд қадар одамо даъват кардаги битон, ахираш гуфтам, ман намерам тӯйба. Чӯ? Чаро? Тӯйба рафта ман суруд нахонам. Тӯйба рафта ман ҳама гӯш намекунад. Унҷо ҳама мешинанд, ҳоҷиҳое сар мекунанд. Унҷанда ман биромда як ҳодиса шудаги. Яъне аудитория шумо нест онҷо? Не, унҷо қаин тӯйба баромад кардан қаин мушкил. Унҷо ҳама бачаҳои одамои ҳар хел аст. Фаҳмо. Хуб, ташаккур. Дар ҳаҷвҳоятон ҳам шумо, ҳам гурӯҳро дар назар дорам, ман баъзан ҳофизонро хеле танқиди сахт, интиқоди сахт мекунед, ба дараҷаи танқид сахт мекунед, ки ба шахсияташ ҳам мерасед. Боре ҳам аз ҷониби онҳо ягон акси садо шудааст, ҷанҷол шудааст, ягон эрод гирифтанд? Чи? Не, ягон бор нашудааст. Шумо ина бинед, ман ина барномашон мондагӣ, номашонро намедонам. Салимҷон. Салимҷон, нигоҳ кунед, ман ҳозир пага территорияи юморро мебараму дар бораи Салимҷон гап мезанам, дар бораи Салимҷон. Нигоҳи нав. Нигоҳи нав дар бораи Салимҷон ягон ҳазли шӯхӣ мекунем, ҳеҷ кас намефаҳмад. Ана одами Анвар Ахмедова гап мезанем, Анвар Ахмедова гап мезанем, мегӯем, ки Анвар Ахмедов, ягон юмор мекунем, ки ягон Анвар Ахмедов одами машҳуртарин, ҳама ҳоҷиҳоё консерти ҳамно мерам, ягон ҳазл мешавад. Анвар Ахмедов ба якумаш ин ки реклама мешавад, дуюмаш ин ки дигар ҳоҷиҳое, ки намедонист, ки ҳама ҳоҷиҳоё меранд унҷо ба консерти ваёва, ваҳоям рафтана сар мекунад. Хуб, агар гӯем, ки ман ҳаҷви охиронатонро дидам дирӯз, шояд вай охирон набошад, ба Анвар Ахмедов фалон қадар маблағ диҳед, ки ҳарфи ре гуфтанро омӯзад, инаш ба шумо чӣ мегӯед? Хафа намешаванд Анвар Ахмедов? Ин як Анвар Ахмедова як фишкашон гӯемам мешавад, ин ҳеҷ чи не. Анвар Ахмедова боз як бори дигар мо гуфтосем, одами популярные, боз як бори дигар гап зада бироем агар, вай бо популярнитар мешавад. Ҳозир ман Салимҷон шумоя бо як бор гап зада биром агар, ҳама кофтан бемедару Салимҷон сеюм бор гуфтан бадарум, потом шумо популярный мешид. Фаҳмо, фаҳмо. Чёрный пиар мегӯянд. Ина номушам пиар, но чёрный пиар, ҳамаш намуди пиар. Бале, фаҳмо. Хуб, пед, пас ман боз савол медиҳам, Ҷамил Тахирович. Он ҳофизоне, ки мо барои ба тӯи писари шумо даъват кардем, аз сабаби коронавирус намеомадиянд, чӣ кор кунем? Баҳо омада наметонистагӣ бошанд агар, шумо амихе кунтон, ки коронавирус ваҳо барабад. Хуб, бигзор. Ташаккур. Мегузарем ба қисмати саволҳое, ки нисбатан аз территория каме дур аст, аммо саволҳои ҳаҷвӣ аст. Ҳаҷвӣ. Агар хирс сур кунад, кадом сурудро хонда мегурехтед, сароида? Алам, алам, аламо, мананда гӯшта туянда нест, суруд будагист. Фаҳмо. Дар саундтреки филми Титаник Суруди кадом ҳофизи тоҷик мувофиқ меояд? Қариб гуфтост ки будам ки алам алам аламо не. Кадом ҳофиз саундтреки Титаник ба? Кадом сурудаш? Кадом сурудаш? Бале. Дилрабо марҳабо сабзина барақ баромад, фарқаш не, ҳама ҷо хурсандӣ када, зато ҳама меғӯта. Фаҳмо. Хуб бошад. Номи рӯзҳои ҳафтаро агар иваз кунем, агар чӣ гуна ном мегузоштед? Масалан, душанбе чӣ гуна ном мегузоштед? Масалан, рӯзи вазнин мегӯянд, шумо чӣ мегӯед? Душанбе, сешанбе. Душанбе серкоршанбе. Сешанбе маҷлисшанбе. Чоршанбе ягон ҷо обед барем шанбе. Панҷшанбе панҷшанбе. Панҷшанбе панҷшанбе. Хуб, ҷумъа? Ҷумъа бӯи нағз, прически нағз, анҷоми нав мемондам номаша. Шанбе? Шанбе хобшанбе, якшанбе телефон накун то ман ба шанбе. Фаҳмо, ман ҳам оила дорам. Хуб, бигзор. Чаро сешанбе маҷлисшанбе? Маҷлисшанбе дар рахштакси ё маҷлисшанбе дар территорияи умр? Маҷлисшанбе дар ҳама ҷо рӯзи шанбе. Рӯзи сешанбе. Фаҳмо. Хуб, бигзор. Ки маҷлис ба рӯзи сешанбе мерад, шумо фаҳмидтон мана. Бигзор. Хуб, дар намоишномаҳоятон боз бармегардем ба территорияи умр. Бо рӯҳҳо шумо раздевалка, яъне ҳуҷраи либосгузории футболи Тоҷикистонро намоиш гузоштаед. Ман махсус шуморо дар назар дорам, гурӯҳ, тимро. Хуб, бохти футболбозони Тоҷикистонро бо се калима арзёбӣ баён кунед. Се калима. Футболбозони агар ном мегузоштем, бале. Футболбозони Тоҷикистонро бо се калима ном мегузоштед, чӣ мегуфтед шумо? Бачаҳои баомад? Бачаҳои хуб. Хуб. Бачаҳо ба пеш. Ба пеш. Бачаҳо гол занитон. Гол занитон. Бачаҳо, илтимос, ягон каса бурид кунед. Фаҳмо. Хуб, барои аз кӯчаи бештар бештар не, ман чанд маротиба дидам дар гӯем ки территорияи умра аз кӯчаи Мир ҳам ҳазл ҳаст. Барои аз кӯчаи Мир шаҳри Мири шаҳри Хуҷанд албатта хона харидан кадом узви инсонро фурӯхтан лозим меояд? Аз кӯчаи Мир хона харидан ягон узв фурӯхтан лозим нест. Барои он ки мо ин аура мегӯяд номаша, амин чия худо мо придумид ка баромде ки кӯча Мир ба хонаош қимат не. Медонтоми хонаои қимат гуҷонда? Ёфтитон Майаминда хонаои қимат. Кӯчи Миранда хонаои қимат нест. Фаҳмо. Я бо шумо 19 битон чӣ заминош қимат. Фаҳмо. Хуб, кадом кинои тоҷик ба ҷоизаи Оскар меарзад? Кадом кинои тоҷик ба ҷоизаи Оскар меарзад? Танҳо миллион то соли нав нагӯед. Рустам ва Соҳроб. Рустам ва Соҳроб. Ҳамихе. Фаҳмо. Рустам ва агар ҳамуна вай кунем, агар ранг хуш када камтар спецэффект дарорем, агар беҳтарин. Сайрам Исоева беҳтарин боз кадаги ҳамунҷо. Бале. Ман ба маъқул Гадо ва Сайрам Исоева. Бале. Хуб, ба одамоне ки гармӣ ҳам намефораду сардӣ ҳам, яъне ҳар гуна шарҳҳои комментариҳои бад менависанд, чӣ мегӯед шумо? Одамое ки комментариҳои бад менависанд, ҳозири худаш бо ҳамин видеои тамошои сода ютуб ба тагаш ба биё якта нависам мегуфтагиҳо. Навистон. Ҳар як калимаи шумоҳоя мо мехонем. Ҳар як шумоҳоя пешниҳодатонро мо қабул мекунем. Агар шумоҳо нанавистон, кӣ менависад? Хуб, ташаккур. Як образ. Образ? Хуш шавам, образ. Ман савол диҳам. Ҷамил Тахир, ҷаноб Ҷамил Тахирович. Ох ты, не, ҳам ту Ҷамил Тахирович. Ҳам ту ҷаноб. Ҷаноб намегӯем, а? Не, не, Ҷамил Тахирович. Ҷамил Тахирович, хуб, барои ҷаноб нагуфтанам чӣ қадар маблағ медиҳед? Маблағ наметиҳам ман ту. Ман туя просто барои ин калимаи дигар нашундан уволид мекунам. Фаҳмо. Пас Ҷамил Тахирович, пиставу бодомҳо гӯем ки аз Эрон нагузашта истодааст ва хеле қимат шудааст. Тӯйро бе пистаи хандон мегузаронем? Тӯйро мегирем, дар Эрон мегузаронем. Фаҳмо. Фаҳмо? Бошад. А пушти писта Эрон барафтанам гӯяд. Хуб. Барои одами хушбахт имрӯз чиҳо лозим аст? Барои одами хушбахт танҳо се чиз. Оилаи хушбахт, саломатӣ ва фарзандоне ки дар гирди ён, дӯстоне ки дар гирди ён ҳастанд. Шӯхӣ карда мегарданд, а? Шӯхӣ карда мегарданд. А так сони бо пул камтар. Фаҳмо, камтар пул. Барои хушбахтӣ ҳозир агар гирем, агар ман шумоҳо мегӯям, ҳозир ҳама мана мефаҳмад, 10 тонна орд. Хушбахттарин одам. Барорхан, а? Хуб, дар Наврӯзи имсола барои ҳамватанон, ки ҳам аз дохили кишвар ва ҳам дар хориҷи кишвар кору фаъолият мекунанд, чӣ мегӯед? Чун пас аз Наврӯз ин пахши моро шоҳид мешаванд. Одамое ки мои ҳозир тамошо доранд, ман аз номи худам, аз номи лоиҳаи «Территория юмора» ҳамаи шуморонро бо омад-омади иди омада гузашт. Омада гузаштагӣ. Бале. Ба Наврӯз. Наврӯзи аҷам, бо Наврӯзи аҷам шуморо табрик мекунам. Ба шумо хона ободӣ, ҳамин чӣ ният дар дил дошта бошедон, ҳамаш ҷомаи амал бошад. Ки бародароне ки дар Россия кор мекунанд, дар Америка, дар Франсия, дар давлатҳои дигар кор мекунанд, ба шумоям Наврӯз муборак бошад. Ҳар яки шумои ман медонам, ки ҳар як видеоҳое ки мо Ютуб мепартоем, менависем, ки тагашба кай мебирод, кай мебирод. Бовар кунед, то моям мепоем, кай ки интернет нақш шавад, мо ҳамун вақт мепартоем. Ҳамун ба Наврӯзатон муборак бошад. Раҳмат, ки шумоҳо ҳамин тамошо мекунед то моя. Раҳмат, ки шумо ҳамунҷо зиқ нашуда кору фаъолият бурда истодаедон. Ташаккур. Ин ҳамаш барои шумо, азизони дил. Хуб, агар дар як рӯз 10 нафар Рахш таксиро фармоиш диҳад ва пас аз мошин рафтан фармоишро рад кунад, чӣ кор мекунед? Агар дар як рӯз 10 нафар якбора якта ҷова Рахш таксия фармоиш диҳанд, 10 нафар отказ кардан ба успеть намекунанд, ки мошин аллакай омдагӣ. Агар пас аз мошин омадан гӯянд, ки не, ман қарорамро дигар кардам, намеравам бо шумо? Камтар ҳичи не, аз ин тарафи ширкат ҳичи намешавад, но аммо шофере ки газ сарф карда пеши шумо мебиёд, ғами ҳамун сӯзишворӣ сарф карда, сӯзишворӣ ман як бора номаша гуфтам, гази моеъ сарф карда пеши шумо мебиёд, камтар ғами онҳоям хурдонагар нағз мешуд, барои он ки ҳар як шумоҳо аз телефон отказа ҳамту зер мекунтону, но аммо вай бисёр сарф карда пеши шумо мебиёд, ки шумоҳоя ба манзилатон бурда расонам гуфта. Фаҳмам. Мошинаҳои напанави Рахш такси фақат бо газ мегарданд ё бензин? Бензин ҳам ҳаст? Мошинои напанави Рахш такси ва мошинои напанави дар дигар ширкатҳо кор мекардаги ҳамашон бо газ, барои он ки бо бензин гардан агар, ҳар як поездка мо 100 сомонӣ мешавад. Бале. Хуб, савол каме ғайриоддӣ аст. Падар арӯс, яъне хусуратон, дар зодрӯзатон мошини Лексус тӯҳфа мекунанд, аммо онро пешакӣ як ҳафта дар телевизионҳо роликашро, яъне ҳамон видеонаворашро пахш мекунанд. Чунин тӯҳфаро бо чунин шакл қабул мекунед? Я бо подарок кунам, бинем чи. Фаҳмо, барои ҳичи не, видеоам сад натид, пул сарф, хона равед. Фаҳмо. Лексус бошад, Лексус ҳичи не. Ҳичи не. Тойота Королла айку. Фаҳмо. Хуб, вақти баромад дар «Территорияи юмора» зуд зуд гапҳоятонро гум мекунед ё ин ки не? Дар «Территорияи юмора» гапҳо гум мешавад ҳамин гуна ё не? Гум мешавад, кам кам гум мешавад. Импровизатсия мешавад. Импровизатсия, бисёри вақт импровизатсия карда, ҳичи номаълум мегузарад ва иқа маълум намешавад. Фаҳмо. Ва ким навистагӣ бошад, ҳамонҳо маълум мешавад. Пушт ба ҳисоба мо агар дидагӣ бошад, Абду бисёри вақт, Абдуҳамид Шодиев бисёри вақт камтар гапаша айсаш мебарорад, но инам як ҷиҳати нағзише, ки мо пушт ба ханда мекунем, шумоҳо ханда накунтон. Агар як моям ханда кунем «Территорияи юмора». Фаҳмо, он нафарро эҳсос фаро мегирад. Фаҳмо. Баъзе амихи роликҳо мо ҳай, ки мо дидагӣ боштон агар, баъзе ҷо худомоям хандамо мебиёд ва аз сабаби хай шумоҳо намефаҳмитон, мо дигар калимае задем, дигар сценаринги набудагӣ. Аз якча гуфтатиям, Абдуҳамид Шодиев телефон карданаш дар кор, вай цирк омдагӣ буд, инҷо теми цирк буд. Абдуҳамид Шодиев телефон мекунад: «Алло, инҷа аспи давида гап мезадагӣ мекунди». Аслаш вай гуфтанаш дар кор буд, ки аспи гап мезадагӣ шумо дар кор мегуфтанаш дар кор буд, а вай гирифту аспи давида гап мезадагӣ дар кор. Ҳама мо ҳамҷанда худомо ханда кардем. Вай бо Далер телефон буд, «Дига телефон накун», гуфт. Аз дуюм бор вай бо телефон карданаш дар кор буд. «Ту мана фаҳмидиам, дига телефон накун», гуфт. Вай бо телефон кардааст. Фаҳмо, фаҳмо. Хуб, аз ҳама фиреби калоне, ки дар зиндагӣ рӯбарӯ шудед, кадом фиреб аст? Шуморо фан додан. Мана фан дода, аз ҳама фиреби калонтарин ин, аз ҳама фиреб калонтарин хелако нафромдиам, ина медонам. Хурдтаринаш кадом? Ҳама хурдтаринаш я ба хона биё. Як сакон айфтаги. Ҳама майда будаги монда, ҳам ту бимагар ҳичи нест. Дарса кун мегӯм ки нигоҳ куда. Фаҳмо. Аз ҷониби волидон, а? Фаҳмо. Хуб, ташаккур. Саволҳои қисмати нигоҳи нав ба интиҳо мерасад. Ҳоло шарт аст. Имрӯз шарт барои шумо. Аслан ки ман хостам ки дуто шарт кунам бо сабабҳои техникӣ, якеаш гӯем ки нашуд ва яке аз шартҳо ин гуна аст ки шумо аслан савол ба инҷо буданатонро аз дастаи территорияи Юмор кӣ медонад? Ягон нафар медонад? Не, ягон нафар намедонад. Пас ба яке аз онҳо дилхоҳ нафар шумо занг мезанед. Фаррух дар Россия аст, Петербург аст. Фаррух ҳозир Петербург ба? Вай ба телефон кадан гирем ё? Не, не, дигар нафар ба телефон мекунед, фарқ надорад. Занг мезанед ва он нафарро розӣ мекунонед ки хуб, хай ширкат не, памперс, яъне урепчаҳо барои калонсолон дар беморхонаҳо мешавад ку. Барои таблиғаш симои ӯро ба навор мегиранд, барои таблиғаш ӯ розӣ шавад, метавонед маблағро 50 000, 100 000 сомон гиред. Не, хте? Фақат ба баландгӯяк монед ки мо ҳам шунавем ки чӣ. Мо ҳозир ман занг заданам дар кор, ина гирам, холи боша. Ман занг зада гуфтанам дар кор ки ту ба ного памперса реклама мекунем, я? Бале, маблағаш урепчаҳо? Бале. Нигоҳ кунед он. Урепчаҳо ким фаҳмид ҳозир? Бале, памперс гӯед беҳтар, бале. Памперс гӯед агар беҳтар. Так, битон Шерзод ба телефон мекунем. Бале. Наметонам. Шерзод Рузиев. Шерзод Рузиев. Ҳозир мебинед чӣ хел мо салом алейк мекунем. Алло. Алло. Салом, салом. Салом, салом. Как дела? Как ты? Все хорошо у тебя? Да. 3 раза надо было сказать. Как ты? Как ты? Шерзод, якта предложение хай. Короче, реклама якта подгузник хайку, Baby Steel. Ҳамун ба реклама кадан накор. Алло. Алло. Да, слышу. Ҳамуна реклама кадан накор, чо кунем? Бай, короче, медонем, я ҳозир ман ту мегӯям нахан только. Там они хотят продвигать памперси калон, размер барои калон. Алло. Алло. Барои калон соло манам намедонам чӯ. Беморхона будам. Ой, ман худам гӯ ах хандаи мурдам де. Пулаш гандани кин зӯр, ой. Чанд пул гӯм, шер? Мо чо мекунем, ҳамда реклама сохта местем, тамом? Не, де, рекламу съёмку шудара мо дакор, брат. Кӯш кун як бор. Короче, 15 000, 20 000 сомонӣ метим гуфтоз. Фаҳмидӣ, а? 20 000 сомонӣ метим гуфтоз. Ҳамун ба чо кунем, ой, съёмка шавем ми, не ми? Не, охи немето. Ташаккур. Шерзод Ҷамил дар барномаи нигоҳи нав қарор доранд. Дар барномаи нигоҳи нав. Хайрат, Шерзод ҳам мегуфти ки адо будам де. Ҳамае монда такой Ҷамил Тахирович Шерзод сидит. Шерзод ин размераш ани ман ба ёлиқ. Ҷамил Тахирович, ин кади обоз кунидага намехӯтид. Ман ки чора як размер калон гирифтам барои пистолетон онҷидан. Маля Шерзод, хай. Давайте, хуб. Хуб, хуб. Ташаккури зиёд, Ҷамил. Хуб, нағзанӣ ҳам негуфтанд, а? На, урепчаҳои ҳама реклама кардам ба камтар размераш калона намешавад. Яку ман ҳозир шумо гӯем, ай чӣ хел рекламаям мекардагим, камтар намешавад. Намешавад, бале. Хуб, саволҳо аз мухлисонатон. Инҷо аз қаблан YouTube канал, баъдан мегузарем ба Instagram ва Facebook дигару дигар. Хуб, Акил Солиев менависанд аз шаҳри Москва. Ҷамил ако, ман бисёр не, ҳамагӣ як савол доштам. Лекин ҷавоб медиҳед. Маоши як моҳаи шумо чӣ қадар аст? Аллакай шумо гуфтед. Удачи вам менависанд. Аҳа, маоши як моҳаи ман бале камтар ани шумо, чунки шумо Москванда кор мекунед. Фаҳмо. Хуб, Абдуллоев Саид менависад: чор савол. Дар бораи худатон ва оилаатон маълумот диҳед. Чӣ гуна ба Территорияи юмора ҳамроҳ шудед? Дар Территорияи юмора роҳбар, ташкилкунанда ки аст? Идеяи Ҷамил миллионер чӣ хел пайдо шуд? Ман оиладор, соҳиби ду фарзанд. Территорияи юмора чӣ хел фуромдагӣ будам, дуюмаш? Бале. Территорияи юмора аз сар саршавиш ман будам, ман баромад намекардам, ман сценарий менависам. Идеяи Территорияи юмора сохтан аз куҷо омад? Ин як коллектив ҷамъ шудему бо қати ҳама бачаҳо битон гуфтем, КВН адо шуд, бо ягон чӣ кор кардан дар кор. Фаҳмо. Ҳамихика сохтем. Фаҳмо. Идеяи асосӣ ҳамин. Идее ки телевизион ба ҳозир рафтост, ин чиз, ин совместно бо ширкати телевизиони Азия якҷоя бурда истодаем. Фаҳмо. Роҳбар? Продюсери генералӣ лоиҳаи Территорияи юмора Аъзамхон Акбаров, продюсер, да. Агар гӯем, ки аз нигоҳи эҷодӣ роҳбар? Эҷодӣ роҳбар нест, эҷодӣ роҳбар. Ҳама баробар. Ҳама баробар. Нигоҳи ма баробар гуфтам, қариб нигоҳи нав. Бале, баробар. Хуб бошад. Абдуазиз менависанд, Бобурҷонов: салом, ман Азизҷон аз Хистеварз. Барои чӣ шумо ин касбро интихоб намудед? Шумо аллакай ҷавоб гуфтед. Шумо куҷоро хатм кардаед? Муаллифи ролҳоятон ки аст, нақшҳоятон? Муаллифи нақшҳои бозӣ мекардагим ҳамаш худам. Дарунаш ба ҳаҷвҳои будагиш бо гурӯҳ бачаҳо ҳама мо менависем. Ман Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, факултети забонҳои англисия хатм кардагӣ. Забонҳои хориҷӣ, мана исправить кардам, забонҳои хориҷӣ. Имрӯз забонҳои хориҷӣ шудааст, бале. Вот, бо чӣ буд саволаш? Ҳамин кифоя. Суҳроб Раҳимов менависам: салом, шумо дар консерт чанд кас баромад мекунед? То номҳояшонро пурра гӯед ва якеашро интихоб кунед, ва якеро интихоб кунед. Алишер Шамсиев, Абдуҳамид Шодиев, Музаффар, Шерзод Рӯзиев, Далер Камилов, Ҷамил Камолов, Фаррух Сангинов, Дилангез Юсупов, бо як армия пушт ба кор мекунад ва ҳои шумо намедонедтон, номошона намегирам. Ва як нафарро интихоб мекунед, киро? Ҳам ту интихоб кунам? Занг задам, Шерзод Рӯзиев. Шерзод, бале. Хуб, Имя нет менависад: мошин доранд ё надоранд? Маркаи мошин, махфӣ набошад, рақами мошин. Оҳо. Мошин ҳаст, марки мошин ҳархела. Шумо чорта сева занг занедтон, ҳамаҳо ҳамаш мебиёд пеш шумо. Марҳабохон Азимова менависанд: салом, чаро дар қисмати 38-уми Территорияи юмора Фарруха лағаткати задед? Маълум буд, ки дар сценария набуд. Ким чӣ хел ҷанг шудагӣ бар ин шуд, мегӯянд. Ҳамин куда буд? Наход саҳнанда пуштбоя даромада ҷанг мекардагӣ. Фаррухҷон Сангинов 38-уми выпуска куҷош бошад, ман вай лағатка задагӣ? Ёд надоред? Вай, по-моему, футбол термиза задагӣ ман. Термис буд, термис буд. Вай бояд термиса пуштар мегифт, а вай наоборот пештар гифт, а ман почкама уже бурдам, сахт шуд, данги шуд. Ин па сценарий буд, барои он ки термис пачақ шуданаш даркор буд, ки халқ ханда кунад. Фаҳмо, ин сценарий буд, яъне ки? Акун задани сахташ набуду сценарийда, но ваяш буд. Фаҳмо. Имя нет менависад: ба Территорияи юмора вақте баромад мекунанд, чанд пул мегиранд? Бепул? Бепул. Агар миллионер шавед, аввалин коре ки мекунед чи аст? Фақат ки хайр набошад. Рус Ченел менависад. Рус Ченел: агар миллионер шавам, агар якум камбизоатҳо ёрдам медодам. Камбизоатҳо ки Территорияи юморо баромад кардост, бачаҳо бепул кор кардост, якум ҳамо баромад ба ёрдам медодам. Фаҳмо. Хусрав Убайдуллоев менависад: оё Ҷамил Камолов дар жанри шашмақом суруд сароида метавонанд? Агар мумкин бошад, чор мисра. О, так, суруди вай медонед ми? Девушка, стоп. Вот ҳамина мо он рӯз хондим, шашмақомча када эхе мешад: девочка, стоп, не надо, не надо путать шашмақом с ламбадой, не надо что-то там проиграть, не надо путать Қистақӯз с Голландией. Бале, девочка, стоп. Хуб, Макс Максимов менависад. Максимов. Ҷамил ако, як савол, ҳатман ҷавоб диҳед: нос ё сигор? Мумкин худатон накашед, аммо ягон наздиконатон мекашанд, барои ҳамин интихоб кунед: нос ё сигор? Ҳа, ё нос ё сигор. Ягонташ. И шумоҳоям тавсия метиҳам, ки ягонташа накиштон. Фаҳмо. Хуб, Фарҳод, дар кора не, чиқимаш бисёр, касал мешид, болош бо коронавирус омдагӣ, орд харитон азаш. Бале. Хуб, Фарҳод менависад: Ҷамил ако, дар ҳақиқат миллионер шавед, барои пешравии Хуҷанд чӣ кор мекунед? Агар ҳақиқатан миллионер шавам, барои пешравии Хуҷанд ман чизе кор мекардам. Хуҷанд чӣ хел дида истодем, худаш ба худаш пешба рафтост. То ман миллионер мешавам, ки Хуҷанд ба ягон недостатка ш намемонад, ҳамун ба хайр ба медароем, корҳои хайр мекунем. Фаҳмо. Камолиддин Улмасов менависад: ишқи аввали ин кас кӣ буд ва чанд сол давом кард, ё ба ишқатон оила барпо кардаед? Ишқи аввал набуд. Набуд, а? Хуб, ишқи аввал набуд. Аку, чӣ хегӯям ман шумова? Ишқи мактабӣ набуд магар? Ишқи мактабӣ буд, ки манда нест, ҳам манда буд. Хай, келин, гӯш кун, аку, ишқи мактабӣ буд. Ман то ҳамин чоқ ба ту нагуфта. Ман ту нагуфта гаштагӣ будам. Ишқи аввалини ман муаллимаи англисӣ будам. Барои ҳамин забонҳои хориҷиро. Ҳам ба забонҳои хориҷӣ ва кофта равамага ва ё, оказывается, бурафтагӣ будиям. Фаҳмо. Хуб. Шӯхӣ. Ишқи аввалини ман ин модарам аст и то охира мемонам. Беҳтарин, беҳтарин, ташаккур. Блиц. Блиц, блиц. Қисмати охирон. Бале, яъне пурсии кӯтоҳ. Шумо аллакай медонед, ман бо ду намуди ҷавоб савол медиҳам, шумо якеро интихоб мекунед, аммо якеро. Хоҳед, шарҳ диҳед, ки чаро яке онро интихоб кардед, хоҳед, танҳо интихоб кунед, барои ман кифоя аст. Ин вобаста ба кайфияти шумо аст. Хуб, саволи аввалин: Рахш такси ё Территория юмора? Ё ҳарду? Ну, Рахш такси кор, Территория юмора кор ва камтар дамгирӣ. Пас кадомаш? Территория юмора. Территория юмора. Фаҳмо. Шерзод ё Фаррух? Шерзод ё Фаррух? Далер. Далер. Хуб, Далер. Муқимҷон Убайдулло Раҷабов ё Муқимҷон Абдуфаттоев? Конечно же, Далер. Далер. Фаҳмо, фаҳмо. Виҷдон ё маблағ? Виҷдон. Виҷдон. Савол аз Территория юмора: танӯр ё ғор? Танӯр. Хони Абду ё Садбарг? Паризакон, Садбарг. Хони Абду сад. Фаҳмо. Хуб, кори осон: Рахш таксӣ ё ба ҷои Абду метро кандан? Рахш таксӣ ё ба ҷои Абду метро кандан? Ба ҷои Абду метро кандан. Якта белкидиам тӯй кунтон, чӣ қадар хуб танӯр кофта рафтан дар кор. Фаҳмо. Аз ХГУ то, аз Донишгоҳи давлатии Хуҷанд то Панҷшанбе. Хуб, бозӣ дар нақши зан ё образи Абду? Бозӣ дар нақши зан, чунки образи Абдуя танҳо Абду бозика метавонад, барои он ки бисёриҳо хиёл мекунанд, ки Абду ҳаёт беама мехе. Не, вай образ ба медарод, ҳаёт ба Абду медонад, то ми чихе варчун амин шинат, гап тамом, ҷим када намешад, яхе гам мезанад Абду, суни охири беҳушида тапи меғалтад, аммо гавзана. Фаҳмо. Хуб, савол: чорта се ё чотта се? Чотта се. Чаро чорта? Чорта не, чотта? Чунки чотта те айкам. Чотта се. Хуб, охирон блиц и мо: Нигоҳи нав ё Нигоҳи дигар? Так, оз зеби ном передача, Нигоҳи нав. Хуб, ташаккур. Савол аз Гуласал Пулотова. Гуласал. Мешиносед? Мешиносам. Бале. Ино вая полчи деса мебаранд. Ҳа, намодан, бале. Хуб. Боре ҳам гуфта бошанд барои модарашон, ки модарҷон, ман шуморо дӯст медорам гуфта. Агар нагуфта бошанд, бо тариқи телевизионӣ ба камера нигоҳ карда изҳор кунанд муҳаббаташонро. Ман гуфтагӣ, лекин боз як бори дигар аз фурсат истифода бурдам: модарҷон, ман шумоя дӯст медорам, шумо набошед, ҳам ту ӯйка бени манам намешудам. Фаҳмом. Хуб, ба меҳмони навбатӣ шумо бояд ки як суол вогузор кунед. Меҳмони навбатӣ? Бале. Меҳмони навбатӣ, ман якта саволам ҳаст: якумин бор шумо кай, дар куҷо пула аз замин ёфта, аниким, аниким гуфта дод назадагӣ? Фаҳмо. Ин ба шумо мешавад, меҳмони навбатӣ. Хуб, аз ҳамин рӯза саволҳое, ки ман барои шумо вогузор кардам, ду саволе, ки барои шумо мақбул набуд, писанд нашуд? Ду саволе, ки ба ман писанд нашуд? Бале, буд ҳамихе савол? Не, ихе савол набуд. Набуд. Гапарозшагӯ. Ба ҳазур гузашт суҳбат, вазбин нагузашт. Ташаккур. Ва охирон саволи ман барои шумо ин гуна аст, ки шумо агар хоҳед, метавонед ба ман як савол диҳед, агар хоҳед, албатта. Якта савол диҳам? Бале, агар бошад. Агар бошад, якта саволам ҳаст. Хуб. Ин савола ман сараша медодагӣ будам, занги телефони гап мезадагӣ монда медодагӣ будам. Баъди ин барнома, чӣ ки ман гуфтам, «Территорияи юмора» мо бепул баромад мекунем, пула кайба метид? Фаҳмо. Хуб, бинандаи азиз, ҷавоб диҳам, чун мо Ҷамилро имрӯз, ҳарчанд ки ин нафар тариқи «Территорияи юмора» таблиғ мешаванд, мо паҳлӯҳои дигарашонро боз кардем, маълумотҳои навро шумо гирифтед. Аз ин лиҳоз ман хоҳиш мекунам, ки маблағи моро ҳам диҳанд. Хуб, ташаккур, Ҷамил, ташаккур, ки омадед, дар барнома мо ширкат варзидед. Раҳмати калон, ки даъват кардем. Ба шумо, ба барномаи «Нигоҳи нав» танҳо пешравӣ. Бачаеко, ки дар Ютуб мои тамошо доранд, лайк монитон, подписаться кунтон, ҳамин «Нигоҳи нав» пеш баравад. Бале, ташаккур, саломат бошед. Раҳмати калон. Хуб, бинандаи азиз, бале, мешавад, пас аз 6 моҳ аз «Территорияи юмора» мо подписчикомо зиёд мешавад. Чуване. Хуб, ташаккур, албатта, Ҷамил, суҳбати самимӣ буд, аз шумо ташаккур мекунем ва ба шумо, ба дастаи ҳаҷвии «Территорияи юмора», ба «Рахш такси» Хуҷанд мо муваффақият таманно мекунем. 4 то 3 занг мезанед. Ва бояд ман дар интиҳо барои шумо гӯям, ки ҳамчунин ҳамкори барномаи мо мағозаи либосҳои мардона ва кӯдаконаи «Авҷ» аст. Бозори бисолагии Истиқлолият, паҳлӯи Панҷшанбе меравед, аз он ҷо либосҳои зеборо барои худ харидорӣ мекунед. Ин «Нигоҳи нав» буд. Дар барномаи навбатӣ меҳмон кӣ бошад, шумо дар шарҳ менависед. Вобаста ба имрӯза барнома метавонед фикру андешаатонро нависед. Албатта, ман хоҳиш мекунам, он қадар боғараз ҳарф назанед. Албатта, ба санъати як нафар нисбатан, гӯем ки, нек нигоҳ, некназар бошед, беҳтар аст. Боз ҳам худатон медонед, бинандаи азиз. Муваффақ бошед, то барномаи дигар, хайр.